салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, срочно замини фурӯши ҳастай тарафи Москвада бо нархи арзон. адрес наздики МКАД, бародарон, МКАД академия ки бидонед, Давидова, аэропорти Жуковский, бародаро, 20-23 километр дуртар ҷойгир ҳастай, ай метро Котельникам. бародаро, замин чӣ қадар ки наварда мебинед, байни забор 32 сотих буд, 16 фурӯхтагӣ, 16 дигаш фурӯшиай. як ҷой дига бародаро дта 11 сотиха дора, якта дига 9 сотиха. бародар срочно сум дар кора бо нархи арзон мефурӯша. ин территорияда бародаро сотихи замин 250-300 ҳазорияй. чӣ қадар гуфтем, бародар сум дар кора 120 ҳазор метия бо савдо мешава. ҳуҷҷатгузориш мекуна, ҳамаша 100% мекуна, баъд метиҳед. бародар, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Hyundai Starex ҳастай, соли 2000, сӯзишвориш дизел, кузов универсални, объём 2, коробкаш механик, ҳолати хуб. состояние мошини 100% бародаро, ягон камбудия дора, ҳамаш 100%. на ходу мегирӣ, ҳай мекунӣ, танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бодисидагиай. қарор дорад дар ноҳияи воситаи наша сихтамига харидори анӣ боша бо савдо мешава. касоне харидор ҳастем, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро BMW F10 ҳастай, соли 2012. якм наварда бародаро заминои фурӯшие ки буданд, аҳамӣ бародар ҳастанд. срочно сум дар кора, мошин ва заминоша бо нархи арзон мефурӯша. хонаи фурӯшиам дора бародаро, кадме ки харидор бошед. инам рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, ватсапам дора. дина наварда бародаро якта мошини Hyundai Solaris дошт бо нархи арзон 420 ҳазор рубл фурӯхтемаш. заминошам бо нархи арзон мегам. мошинам 2012 соли бародаро, бензин, кузов седан, объём 3, коробка автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин состоянияш бениҳоят хубе бародаро, танҳо ҳуҷҷати солонаш бачидагаи дига ягон камбудӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наша 120 тамига бо савдо мешава. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. дигар мошини мо бародаро Mercedes ҳастай, солиш 90, сӯзишвориш дизел, мотор д, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошини находиё бародаро, ҳамашон 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, наша 35 тамига бо харидор боша мега савдо мешава. бародароне ки харидор ҳастем, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва касоне мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Opel Vectra B, дути ҳастай бародаро, солиш 99, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро ҳуҷҷат надоштай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша 35500 мега. ягон харидори анӣ бошад, биё мега ай пеш бинем, бо савдои хуб дора. касоне харидор ҳастем, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед ё ки ватсапам дора, тариқи ватсап муроҷиат кунед.
Бародаро Opel пурсидаги буданд. Якта ёфтем Vectra аз солиш 93 сӯзи шӯриш гази бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик. Состояние машина мегӯяд ки соҳибаш хубай мегӯяд ҳамаш 100% кор мекунад. Краскашам тозаҳай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 25 мегӯяд хайдори аниқ бошад савдо мешавад назди мошинда. Чӣ қадр ки мебинем бародаро мошин ҳолати хубда қарор дорад. Касоне хайдор бошед метавонед ки занг занед бо савдои хуб мешидад. Мошини навбатӣ вазни ва ҳастаи солиш 91 сӯзи шӯриш бензин кузов внедорожник коробкаш механик. Состояние мошини хубе бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад мегӯяд. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ наша 23 мегӯяд бо савдо мешавад. Касоне хайдор бошед барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯй кунед дар занг занӣ маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгири моро бародаро фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда подписатсия кунед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Lada Priora ҳастай солиш 2009 сӯзи шӯриш бензин кузов седан объем 1.7 коробкаш механик ҳолаташ бениҳоят хубай. Мошин бародаро як камбудӣ дошта ки краскаш афтобда камтар сӯхтагиай. Дигар ягон камбудӣ надорад бародаро. Мотор полный сбор нав вагон задагиай. Аккумулятори нави пашка дорад. 4 та баллони нав дорад. Коробкашам нав кардагиай. Хадавои 100% ягон камбудӣ надорад бародаро. Ҳамаша капитални ремонт кардагиай. Танҳо краскаш камтар афтобда сӯхтагӣ будай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 25 мегӯяд бо муомила дорад. Хайдор бошед бародар марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг зан. Бародаро комментарияда грузовой пурсидаги буданд. Якта самосвал ёфтагӣ КамАЗ солиш 92 бародаро механик ҳолаташ хуб. Мошин нахаду тоза бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Ягон камбудӣ надорад. Ҳолати коридаҳай мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро наша 75000 сомон мегӯяд. Хайдори аниқ бошад биё мегӯяд мошина бина ҳай кунад махрӯш шавад бо савдо мешавад. Касоне хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Мошини дигари мо бародаро Hyundai Portal ҳастай солиш 2005. ҳуҷҷатҳои мошин бародаро бачидагиай ҳуҷҷат надоштай. Ҳолаташ 100% ягон камбудӣ надорад. Хаддавош мегӯяд 100%. нақша 65000 сомон гуфта истодай. Хайдори аниқ бошад мегӯяд биё ай пеш савдо мешавад танҳо назди мошинда. Телефон хати бародаро мегӯяд савдо намешавад. Савдо танҳо назди мошин. Варианти алиширам ҳаста мегӯяд. Вариантҳоро мебинем. касоне ки хайдор ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед вариантҳоро пешниҳод кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин хона замин квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.